салом бинандагони хабартиҷӣ. имрӯз як хабар дорем, ки дар мобайни марзи тоҷикистон ва қиргизистон, ки давоми як сол аст ҷанг рафта истодааст, ва имрӯз раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар рафти нишасти матбуотӣ дар бораи чораҷӯиҳои иловагӣ дар минтақаҳои назди сарҳадӣ хабар дод, ки ба гуфтаи вай дар минтақаи муайяншуда марз бо Қиргизистон яъне камераҳои замонавӣ насб шуданд, ки арзиши онҳо ҳудуди 250 000 сомониро ташкил медиҳад. дар назар аст, ки ҳамчунин девори сунъӣ насб карда мешавад. ин чораҷӯиҳо ба хотири пешгирии паҳншавии коронавирус ва убури ғайриқонунӣ марз роҳандозӣ мешаванд. раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъкид кард, ки афзун бар ин корҳои фаҳмондиҳиро байни аҳолӣ бояд тавсея бахшид. ёдрас мешавем, ки танишҳои марзи байни Тоҷикистону Қиргизистон борҳо боиси нофаҳмиҳо байни ҳамсоягон гашта буд. чанд маротиба намояндагони марзи бону дар кишвар якдигарро муттаҳам карданд ва охир ҷонибҳо ба хулоса омаданд, ки барои шафоят дурбинҳои яъне камераҳои замонавӣ назорати хуб мешавад, ки бозам онҳо метавонанд бубинанд, ки ҷанг аз тарафи кӣ сар мешавад ва кӣ сар мекунад, қиргизҳо ё ки аз тарафи мо сар мешавад. ҳамин кора онҳо бояд пеш мекарданд. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.